ассалому алайкум бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. дар шаҳри босониёи Панҷакент 31-мин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон хубу хотирмон таҷлил гардид. Конституция ба сифати қонуни олӣ заминаҳои ҳуқуқии пешрафти ҷомеаро аз тариқи қабули қонунҳои нав гузошта муносибатҳои ҷамъиятии мухталифро таҳти танзим қарор медиҳад. Шурӯъ аз санаи 6 ноябри соли 1994 ки барои бори нахуст ҷумҳурии Тоҷикистон тариқи раъйпурсию умумии халқӣ Конституцияи давлатии соҳибистиқлоли Тоҷикистонро қабул намуд, ҳамасола ин сана ҳамчун санаи таърихӣ, ҳамчун бахтномаи миллат таҷлил мегардад. дар коғи фарҳанге ба ном Олим Бобоеви шаҳри Панҷакент низ ба муносибати 31-солагии қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинӣ бо шукӯҳи фарҳангӣ пешкаши ҳозирин гардонида шуд. барномаи тантанавӣ бо шунидани суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ гардида раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар оғоз паёми табрикотии раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзодаро ба саҳми ҳозирин расонида ҳамагонро ба муносибати рӯзи қабули Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон шодбош гуфт. раиси шаҳр илова намуд ки Конституция ба давлат ва ҷомеаи Тоҷикистон имконият фароҳам овард ки дар муддати хеле кӯтоҳ ба комёбиҳои назарраснок гарданд. халқи тоҷик бо такя ба мероси фарҳангӣ ва маънавии миллат ба кишваре табдил ёфт ки дар он ҳуввияти миллӣ боло рафта, мардуми шарафманди он аз захираи маънавии хеш баҳра гирифта побарҷо ва устувортар гардид. инчунин дар Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гардид ки Тоҷикистон давлати демократию ҳуқуқбунёд ва иҷтимоӣ буда барои ҳар як инсон шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодонаро фароҳам меорад. ҳамчунин инсон ҳуқуқ ва озодиҳои он арзиши олӣ эътироф гардида ҳаёт, қадр, номус ва дигар ҳуқуқҳои фитрии ӯ дахлнопазир эълон карда шуд. баҳри шаффофу самаранок ва дар фазои боздориву мувозинат иҷро гардидани салоҳияти мақомоти ҳокимияти давлатӣ бори нахуст дар Конституция ғояи ҳокимиятдорӣ дар асоси таҷзияи он ба ҳокимияти қонунгузор, иҷроия ва судӣ муқаррар гардид. инак мо 31-солагии Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро таҷлил менамоем ва мардуми тоҷик бо камоли ифтихор ҳамасола 6 ноябрро ҳамчун рӯзи қабули Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн мегиранд. дар фарҷом бо истифода аз фурсати муносиб ҳама ҳозирини гиромиро бо ин рӯзи фархунда муборакбод намуда барояшон саломативу хонободӣ, пирӯзиву сарбаландӣ ва баҳри пешрафту ободии ватани азизамон муваффақиятҳои беназирро таманно намуд. чорабинии омода намудаи бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба ҷашн ҳусни дигар зам намуд. гузориши Мартаба Раҳмонова, Хаём Ҷураев ва Шаҳбоз Қурбонов. дар ҷаласаи ҳафтавори назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент масъалаҳои мубрамирӯз мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҷаласаи ҳафтавори назоратии назди раиси шаҳр доир гардид. дар оғози ҷаласа роҳбарони навтаин гардида муаррифӣ карда шуданд. бо фармони сардори агентияи суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Дӯсталиев Зоҳиршо Раҳматуллоевич аз санаи 29 октябри соли 2025 ба вазифаи сардори раёсати агентияи суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва бо фармони сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Бобоева Саломат Муҳаммадҷоновна аз 28 октябри соли 2025 ба муддати санҷиши 3 моҳ ба ҳайси вазифаи сардори маркази алоқаи почтавии шаҳри Панҷакент
таъин карда шуданд. дар рафти ҷаласаи ҳафтавор асосан масъалаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии шаҳри Панҷакент барои солҳои 2026-2030, давраи тирамоҳу зимистонгузаронии солҳои 2025-2026, омодагӣ ба таҷлили 80-умин солгарди яке аз рӯзноманигорони шинохта Шодравон Муродулло Шерализода мавриди таҳлил қарор гирифт. қайд гардид ки айни замон дар ҷамоати деҳотӣ Рӯдакӣ, дар хонамузей, оромгоҳ, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7 ба номи Муродулло Шерализода корҳои таъмиру навсозӣ ва бунёдкориву ободонӣ бо маром идома дорад. Иқдоми мазкур бо ташаббус ва маблағгузории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва шахсони хайрхоҳ амалӣ мегардад. барои баргузор намудани ҳашари тозагӣ, тезоидани корҳои ободонӣ ва дар муҳлати муайян ба охир расонидани корҳо масъулин вазифадор карда шуданд. вобаста ба рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳру деҳоти Панҷакент барои солҳои 2026-2030 масъулин баромад карда барои рушди минбаъда муваззаф шуданд. ҳамзамон раиси шаҳри Панҷакент аз роҳбарон бобати иҷрои нақшаи андоз, пардохти маоши кормандон, ташкили коргоҳҳои нав, умуман фаъолияти соҳаи иқтисодӣ пурсон шуда барои фаъолияти пурсамари минбаъда дастур дод. ҳамчунин дар идомаи ҷаласа раиси шаҳр аз роҳбарияти корхонаву ташкилотҳо вобаста ба маводи захираи ангишт ва ҳезум дар давраи тирамоҳу зимистонгузаронии солҳои 2025-2026 пурсон шуд. таъкид гардид ки ҳама корхонаву муассисаҳо бояд сари вақт бо захираи маводи сӯхт низ пурра таъмин шаванд. инчунин вобаста ба фаъолияти баъз аз роҳбарони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуд аз рафти корҳои сохтмонӣ дар биноҳои баландошона дар миқёси шаҳр изҳори нигаронӣ карда шуд. зикр гардид ки баъзе иншоотҳо на аз рӯи лоиҳаву нақша, балки берун аз он бунёд мегардад. барои ислоҳи камбудиҳо супоришҳо дода шуд. раиси шаҳри Панҷакент инчунин аз фаъолияти кишоварзон, ҷамъоварии ҳосили деҳқонон ва омодагӣ ба кишти баҳорӣ, рушди корбарии бонувони ҳунарманд, муроҷиати шаҳрвандон ба мақомоти маҳаллӣ ва монанди инҳо суолу ҷавоб карда вобаста ба ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта муҳлат дода шуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода раисони ҷамъиятҳои деҳотро доир ба бунёди кӯдакистони муосир барои кӯдакон муваззаф намуд. ҷаласаи ҳафтавор бо вазифагузориҳои навбатӣ барои ҳафтаи ҷорӣ ба анҷом расид. дарвозаи даромадгоҳи ғарбии шаҳри Панҷакент ба таври муосир ва дар муҳлати муайян сохта мешавад. дар ин бора зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳотӣ Саразм ба раиси шаҳри Панҷакент иттилоъ доданд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома мутаваҷҷеҳ бошед. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти корҳои сохтмонӣ дар дарвозаи даромадгоҳи ғарбии шаҳри Панҷакент воқеъ дар ҷамоати деҳотӣ Саразм шинос гардид. иттилоъ дода шуд ки дар назди дарвозаи шаҳр инчунин бунёди майдони парчами миллӣ ва ҷо барои қабули меҳмонони олиқадр дар назар аст. ҳамчунин деворнигораҳои миллӣ бо аксу тарҷумаи ҳоли қаҳрамонҳои халқи тоҷик, аксҳои пешвои муаззами миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва деворнигораҳои шаҳраки қадимаи Саразм низ оро дода мешавад. фармоишгар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент буда пудрачӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдудӣ асл мебошад. барои босифати хуб ва дар муҳлати муайян шуда ба анҷом расонидани корҳои ниҳоӣ масъулин вазифадор карда шуданд. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент аз рафти кишти такрорӣ дар ин мавзеъ дида намуд. зимни шиносоӣ гуфта шуд ки дар масоҳати 5 гектар замин аз ҷониби роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдудӣ пиллаи тоҷик моҳҳои феврал ва марти соли ҷорӣ 30 000 дарахти туд шиноида шуда имрӯзҳо 95% дарахтон хуб нашъунамо ёфта. дар назар аст барои барқарор намудани дарахтон боз 1000 дарахти дигар шиноида шавад. ҳамзамон раиси шаҳри Панҷакент аз рафти корҳои сохтмонӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии деҳаи Саразм дида намуд. бояд ёдовар шуд ки ин дабистон аз як ошона иборат буда бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва сокинону саховатмандон бунёд мегардад. пас аз ба истифода додани он
480 нафар талабагон дар дубаст дар синфхонаҳои муосир бо таълиму тарбия фаро гирифта хоҳанд шуд. барои бо сифати аъло ва бо суръати тез ба анҷом расонидани корҳои сохтмонӣ дастур дода шуд. дар маҳаллаи Сарағиду зиёда аз 3000 хоҷагӣ замин гирифтааст ки ҳозир айни замон дар инҷо 200 хона зиёд сохта шудааст. 400 хоҷагӣ зиндагӣ дорад. шумораи хонандагон аз 400 нафар зиёд мебошад. мо мақсад дорем ки дар инҷо муассисаи таълимиро ба тариқи шаҳри умумӣ ва дастгирии ҳукумати шаҳр бунёд намоем. бо мақсади шиносоӣ аз рафти корҳои сохтмонӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз чанд иншоотҳои ҷашнӣ дидан намуд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо ҳайати корӣ дар ҷароини боздид аз ёдгории меъмории мадрасаи олим додхоҳ барои ба таъмир фаро гирифтани он ба масъулин дастур дода шуд. ҳамчунин дар рафти боздид барои аз деворҳои масҷиди ҷомеи шаҳр ва дигар биноҳои баркандаи овезаҳои нолозим, баровардани партовҳо аз пиёдаравҳо, гирифтани молу ашёи нуқтаҳои тиҷоратӣ ва марказҳои савдо, тоза кардани онҳо, нарм кардани бехи ниҳолҳои канори роҳ, саҳни биноҳои канори роҳ, тадбирҳои амалӣ андешида ҷиҳати иштироки фаъолона дар шанбегӣ ба омӯзгорону кормандони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3, кӯдакистони Наврӯз, литсеи шаҳр, коллеҷи омӯзгорӣ ва корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзилию коммуналии шаҳр изҳори қаноатмандӣ карда шуд. ба пудратчии бунёди Гулгашт ва майдони Фирдавсӣ дар канори шарқии шаҳр ширкати сохтмонии Сусе ва масъулони ширкатҳои бинокорӣ ки дар канори хиёбони Рӯдакии шаҳр биноҳои баландошона месозанд, барои тезонидани суръати сохтмон ва дар муҳлати пешбинишуда бо сифат анҷом додани он дастури қатъӣ дода шуд. зимни боздид ба масъулони корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзили коммуналӣ, шӯъбаи ҳифзи муҳити зист, маркази давлатии назорати санитарию эпидемиологӣ, сохторҳои назорати шаҳрдорӣ, шӯъбаи корҳои дохилӣ барои зери назорати ҳамарӯза қарор додани рафти корҳои тозакорию ободонӣ, пешгирии савдои сарироҳӣ ва сохтмони нуқтаҳои ғайриқонунии савдо ва хидматрасонӣ дастурҳои мушаххас дода шуд. идомаи барномаи иттилоотии пайхом таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент конфронс таҳти унвони Конститутсия бахтномаи миллат баргузор гардид. Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон 31 сол муқаддам ҳанӯз санаи 6 ноябри соли 1994 дар райпурсии умумии халқӣ қабул карда шуда буд. ин рӯйдоди муҳим яке аз дастовардҳои бузурги давраи соҳибистиқлоли кишвари маҳбубамон мебошад. Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун санади волумақоми миллат ва шоҳсутуни устувори сулҳу ваҳдат раҳнамои ҳамешагии мо хоҳад буд, иброз доштанд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун санади меъёрии ҳуқуқи эътибори олии ҳуқуқӣ дошта арзиши олии миллат ба ҳисоб меравад. мувофиқи ин қонун давлат ҳуқуқ, озодиҳои инсон ва шаҳрвандонро эътироф, риоя ва ҳифз менамояд. ҳуқуқу вазифаҳои инсон аз тарафи давлат эътироф ва кафолат дода мешавад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистонро аз ҷумлаи дастовардҳои бузурги мардуми Тоҷикистон, заминаи ҳуқуқии бунёди давлати соҳибистиқлоли тоҷикон, шакли ифодаи ҳуқуқии ормонҳои давлатдории миллӣ, ҳимояи ҳадафҳо ва манфиатҳои миллӣ, осори таърихӣ ва фарҳангии миллӣ ҳисобиданд. бо мақсади эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент мизи мудаввар таҳти унвони Конститутсия бахтномаи миллат доир шуд ки муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода онро ифтитоҳ намуда оид ба мақоми Конститутсия дар ҷомеа ва ҷаҳон ибрози андеша кард. ҳамзамон намояндагони мақомоти маҳаллӣ, собиқадорону омӯзгорон ва ҷавонони фаъол оид ба ин мавзӯъ сухан карданд.
таъкид гардид ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи бунёд ва ташаккули давлатдории миллии тоҷикон пайвастанд бо ҷомеаи ҷаҳонӣ, ҳифзи манфиатҳои милливу давлатӣ, таъмини сулҳу субот, амн, ваҳдати миллӣ ва ҳуқуқу озодиҳои инсон нақши барҷастаи таърихӣ гузоштааст ва месозад ки мо ин ҳуҷҷати муҳими сиёсию ҳуқуқиро чун гавҳараки чашм ҳифз намуда аз ҳуқуқҳои худ бархурдор бошем. дар толори суди шаҳри Панҷакент бахшида ба 31-мин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомад баргузор гардид. Мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши ҳамкорони мо. Конституция ба давлат ва ҷомеаи Тоҷикистон имконият фароҳам овард ки дар муддати хеле кӯтоҳ ба комёбиҳои назаррас ноил гарданд. халқи тоҷик бо такя ба мероси фарҳангӣ ва маънавии миллат ба кишваре табдил ёфт ки дар он ҳуввияти миллӣ боло рафта, мардуми шарафманди он аз захираи маънавии хеш баҳра гирифта побарҷо ва устувортар гардид. Инчунин дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гардид ки Тоҷикистон давлати демократию ҳуқуқбунёд ва иҷтимоӣ буда барои ҳар як инсон шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодонаро фароҳам меорад. Чунин иброз намуд раиси суди шаҳри Панҷакент Юнусода Рустам Пиримқулӣ зимни суханронии худ дар чорабиние ки бахшида ба 31-солагии қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар толори суди шаҳр баргузор гардид. Дар он инчунин суди шаҳри Панҷакент Мирзозода Манучеҳра Ҳасан, Муҳиддинзода Бузургмеҳр Ҳамроҳ ва Нодирзода Нозимҷон, ҳамзамон котиби маҷлиси суди шаҳри Панҷакент Давлатзода Маҳина сухан намуда иброз намуданд ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон нишонаи ҷомаи амалпӯшидани орзуи деринаи миллати тоҷик дар роҳи расидан ба соҳибистиқлолӣ дар чорчӯбаи арзишҳои фарҳангӣ буда маҳз дар сиёсати хиратмандона ва оқилонаи президенти мамлакати мо ба амал бароварда шуд. Конститутсия аз ҷиҳати мазмуни худ қонуни асосии мамлакат мебошад ва илова бар ин поягузори давлати соҳибистиқлол, ҳуқуқбунёд, демократия дунявӣ ва ягонаи иҷтимоии кишвар буда тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ, сиёсиву ҳуқуқӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангиро дар бар мегирад. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дастовардҳоеро ба давлату миллати тоҷик дод ки ин дастовард баҳри ташаккули давлат арзиши хосеро дору мебошад. ҳамаи корҳое ки дар партави Конститутсияи давлати соҳибистиқлоламон анҷом дода шуданд, танҳо ба хотири таҳкими пояҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоии давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин баҳри фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагӣ барои шаҳрвандон ва мустаҳкам намудани ваҳдати миллии тамоми сокинони Тоҷикистон мебошад. дар фарҷом бошад Юнусода Рустам Пиримқулӣ изҳор намуд ки 31-мин солгарди Конститутсия барои мо ҳамчун ҷашни шаклгирии давлатдории миллӣ ва таҳкими амнияту суботи сиёсиву иҷтимоии Тоҷикистон аҳамият ва шукӯҳи хоса дорад ва ҳама ҳозиринро бахшида ба 31-мин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон шодбош намуда барои эшон хонаи обод, саломатӣ ва бурдбориҳо дар фаъолияти корияшон таманно намуд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшоҳ Тошев. бинандагони азизу арҷманд, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.